شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر. салом алейкум дӯстони азиз, мехоҳам имрӯз барои шумо анами канали исломӣ боғи ҷаннат, аз номаш маълуме ки канали исломия. дӯстони азиз, ягон реклама нестай. мехоҳам шумо дар ҳамин канал даромада обуна шавен. видеоҳои ҳамаш исломиян. мехоҳам ки шумо ҳамин видеоҳоро ки тамошо кардем, мақсади ман ҳамия ки аз тамошои шумо ман ҳам ягон савоб бигирам. пешаки ба ҳамаи шумо раҳмат. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хушомаден ҳама каса ба канали мо. ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо барои дастгиритон. имрӯз ба субҳи саҳар ман камакак хом шурбо кардам. хеле диден меҳмон дорум. меҳмон шавҳармай хомшурборо ки нағз мебинад, барои ҳамин саҳар кати хомшурбошон кардам. бовар кунед дӯстони азиз, ҳамин 2 дона пиёзаке ки худам кардам меандозӣ, маззаш тамоман дигар мешавад. дар иҷа шавҳарам харид карда овардан. ман ягон магазино намерам, чизе ки дар кора менависам. хатсиё дар корам ки мегиранд, лекин изофа бо болои хучонам харид мекунанд. хеле мебинед, хеле чизо нависта будам. бо изофа хучон чанд чизи дига овардиян. баъд бринҷ навистагӣ будам. анам хеле бринҷ гирифтиян якум бор. намедонам аколи чӣ хеле бринҷай. мо фақат бринҷи тоҷикистонӣ мегирифтем. аймачи хучон меовардан килоаки. акун намедонам и ҳам хеле да коробка. беҳад бисёр. акун иншолло имрӯз ош карда мебинем ки чӣ хеле бринҷай. лекин шавҳарам чизои безеб намехаранд, фақат чизои хушрӯ мебиёранд. дар иҷа инам хеле орд гирифтиян. ай орд намедонам, ба фикрам як-ду бор истифода бурдагиам, ба хотирам нестай. хеле расми пичинако дар танаш. намедонам акози кани бо истифода бурда мебинем. 2 коробкаи вай калон овардиян, 2 та блок. ам хеле памперс духтарчанда. иҷа ака тайёрӣ ба абед. ҳавои мо ҳавои анами софи беғуборо, неким шабона -40 градус буд, ҳозир боша -31 градусай. беҳад ҳавомон хунук кард як бора. зелиномам хеда афтовак мондагиам ки ҳамин афтовида хушрӯ мешавад. кадоме ки хе пурсидагӣ буд, ҳамин афтовида ки монен ҳатман мешавад, хушрӯ мешавад. дар иҷа хостум абеда камакак самбуса тайёр кунам. хеле фарш тайёр кардам. камакак кӯшиш мекунам ки рӯзае ки шавҳарам ҳамиҷа боша, тез ҳар чизи ба маза тайёр кунам. شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر. سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز. فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا غفار. فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله. يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر.
ما كان البلاء إلا امتحان لصبر عواقب جشع العالم. ظاهرة تؤلم وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك الأسى فاني لروح طاهرة تؤمن. تفرج على امرئ من حيث لا يحتسب، فإن كان لليأس مدرسة فلا تنتسب. الشر كالرزق الحرام لا يكتسب، للحال مع طقوس الزمن لكن لا تنكسب. لما تنام حزينا قل يا ربي يا سميع، تكبر وحزنك يصغر يغير لا يتغير. لما تجف روحك قل يا ربي يا رحمن، سترى السماء تمطر رزاقا لا يتأخر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهابا لما تصبر. حين تأخذ خبزا وتعطينا جوعك، حين ترسم بسمة وتعطينا حزنك، حين تأخذ غدا وتعطينا أمسك، سيكون عالمنا جميلا. في زين نصوم عن السعادة حتى تفطر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهابا لما تصبر. شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. ما كان البلاء إلا امتحان لصبر عواقب جشع العالم. ظاهرة تؤلم وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك الأسى فاني لروح طاهرة تؤمن. تفرج على امرئ من حيث لا يحتسب، فإن كان لليأس مدرسة فلا تنتسب. الشر كالرزق الحرام لا يكتسب، للحال مع طقوس الزمن لكن لا تنكسب. لما تنام حزينا قل يا ربي يا سميع، تكبر وحزنك يصغر يغير لا يتغير. لما تجف روحك قل يا ربي يا رحمن، سترى السماء تمطر رزاقا لا يتأخر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهابا لما تصبر. حين تأخذ خبزا وتعطينا جوعك، حين ترسم بسمة وتعطينا حزنك، حين تأخذ غدا وتعطينا أمسك، سيكون عالمنا جميلا. في زين نصوم عن السعادة حتى تفطر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهابا لما تصبر. دوستانی عزیز، انا میخوای قصه بسوما پیچوندم
зарди тухма молидам, ака мепазем шона. Ана михе самбусаҳом тайёр шид, беҳад самбусаҳои хушрӯ омад. Муллои мак омадан. И гӯлаки кардагимам хушрӯ шид. Хаймеша интересни багати метова. Якта ҳар хела тайёр кардам. Вақте рӯзи гузашта нишон дода будам, ҳамёра кадом менавист ки очаи хучон да бурда маконе хушрӯ ҷон мегиранд. Ҳо рост мегена. Ман худам тоқаям, чӣ хеле ки медонем шавҳарам да кора дер мебиёяд. Наметонам, ира бояд як кас биқапа бизаву як кас дига бояд бимаконашона. Имрӯз ки шавҳарам ҳамиҷа буд, рафта ду каса ҳардуша макондем. ҳози ҳардуш серан, макидан, сер шидан, вай кадем. Бо боқимондаи шири очаша да коса ҷӯшида овардем. Иншоаллоҳ бо пешаи ховшон метимшон. Камтар ҳамхе нишон метимтона. Чанд кас нестанд ки вай ҳамин кӯдакҳои мо тамошо карданд, беҳад хурсанд шиданд, чандборӣ такрор карданд, тамошо карданд. Камтар хостам ҳамхе видео кунам барои кӯдакотон тамошо кунанд. Майлачакҳои моя сафеда киша ҷойбаки бар. ба иншаллоҳ пас худам рафта очашона ҷӯшида овардан мегирам. Я тай дига чӣ хели цвет бугум? Зард айда. Пеши очаш да будагӣ вайш зард ай. Ман фикр мекунам ки вақте ки ман рафтам ки ҳами дам ба дам рафта дидан гирифтам. Ҳами рафтам дидам ки таваллуд кадай. Ман тез гирифта хона овардам. Аҳамият надодам. И ба фикр мекунам ки ман якташа мумкин надидам. Мумкин вай да якум ҷӯшидагӣ будай майда ки баданохи мумкин надидамаш. Мерам ки да пеши очаш ба ҳазир хай макидестай. Хай алҳамдулиллоҳ созай. Ика коша хай. Ҳозираш да нигоҳ дорем. Очашона ширша додестем. Нарастагишта шири гов додестем. Хай имрӯз ай шири очашон сер кардан. Ба ҳазир хурдан, хучон макидан. Ана михе. Духтари ма да дадаш форма овардая. Фотима. Да иҷа боша барои бегаҳ мона ош кардестам. Кӯшиш мекунам ки рӯзое ки шавҳарам дар хона боша, мо ҳами занакҳои тоҷик намедонам, ҳамара дар назар надорам. Имина ҳами худам мегум я авқот кунам то бегаҳ бихӯрем. Рӯзое ки шавҳарам дар ҳамиҷа боша, кӯшиш мекунам ки кам чанд намуд авқот кунам. Хулоса саҳар да хом шӯрбо шид, чӣ хеле ки диден, абед да самбуса, камакак ай ҳамаш ки зиёдӣ накуна, бегаҳ да ош. Иншоаллоҳ ака ҳози оша тайёр мекунам. Ами бринҷи гирифтагишай, бринҷи нав ҳамхе камакак мекунам. Да мултиварка мекунам. Ма дар мултиварка чиқа омӯхта шидагиам. 1 сол шид ма дар мултиварка ош мекунам. Хулоса ай ҳамаи чизам ки камакак гирифтам, ман аввал пиёз масиб сирхак мекунам, баъд гӯшта сирхак мекунам, баъд сабзӣ. Бо тайёр шид ами бринҷе ки нав, ина чӣ хеле ки гуфтам ҳами бринҷа нав овард, ҳами хеле бринҷ нав гирифтестем мо. Чӣ хел мебиёя буда шумо иншоаллоҳ ки нишон метиҳам. То охири навор бо мо бимонед дӯстони азиз. тамошобинони азиз, и шири бизай барои бизичора чӣ хеле гуфтам ки очашонда макондам, зиёдӣ ширша ҷӯшидам. ҳамқай широшон ғавси ширинӣ ба маззай ба беҳад бисёр мекунанд. Ина хулоса гӯё ки мо ай ҳами пистонаш
себза сер кардем и зиётиша бо ҳамаша нагирифтем бои қаша барои майдачаш монде. духтарчама ма ай 3 моҳагиш айми ширибуз медодам. Ширибузам беҳад бисёр буд. Ай як пистонош дили тир мегирифтам. Ягон гапи дурӯғ нест, ма гапи ҳақиқата гуфтаистам. Мехӯрдем, зиётӣ мекард, бо ҷурғотам хоб мекардем, бо зиётӣ мекард. Ягон ҳамсоям дам медодум. Набине чӣ қадр шири зарди ғавсай. Ай шири говда 4 маротиба и ғавсай. Дамо намози шом шид. Аку намози шома иншоаллоҳ рафта мехонам. Баъзи ови ошма андохтагиам. Ба оша дам мепартоем. Амин хейр. Адаиҷа боша шавҳарам рафта ай кафеи вай тоҷико хеле нонои дедонӣ мепазанд. Беҳад нони ширини аҷоиботай. Мо ҳамамон дар оила ҳамин ноноя нағз мебинем. И шавҳари ман ҳамин дастшон кушода ҳар вақти харид кунанд беҳад бисёр мебиёранд. Хай чӣ гапе нест. Амаро зид када аста аста ялаваш мехӯрем. Ноно гарманд дар коробка гирифтаашона. Ҳамхе ози қаша гирифта маразил карда мемонума ёша мемонум ҳамхе. Анамиха дӯстони азиз, оши ма тайёр шид. Ош аҷоибот омад. Биринҷ мада маҳқул шид. Ба ҳамин як бор кардан бине чӣ қадр ош начаспид на ҳичи. Беҳад оши хушрӯй ба мазза омад. Таъмшам беҳад шавҳарам да маҳқул шид. Шавҳарам гуфт ки беҳад таъми ҳами каратина ош шуд аҷоибот. Значит ҳами биринҷи хушрӯ будай. Хе аку хӯроки шом мехӯрем дӯстони азиз. Кадоме хурдеста боша иштиёи таом ба мо низ ҳамчунин. То видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.